идомаи ахбор. истиқлолияти комил ва ваҳдату ягонагӣ ба рушди соҳаи энергетика ва таъмини мардум бо қувваи барқи доимӣ замина гузошт. айни замон дар шабакаҳои барқи ноҳияи Данғара беш аз 20600 муштарӣ ба қайд гирифта шудааст ки дар фасли сармо дар якшабона рӯз ҳудуди 1 миллион киловатт-соат нерӯи барқ истифода бурда мешавад. ин рақам дар фасли гармо бошад беш аз 500 000 киловатт-соат нерӯи барқро ташкил медиҳад. гузориши навбатӣ идомабахши ҳамин мавзӯст. бунёди нерӯгоҳҳои барқи обии хурду бузург, кашидани хаттҳои нави интиқолдиҳандаи нерӯи барқ, сохтмони зеристгоҳҳо ва насби дастгоҳу таҷҳизоти пуриқтидор дар доираи таъмини барномаи истиқлолияти комили энергетикӣ ба рушди соҳа ва беҳтар шудани дастрасии аҳолӣ ба нерӯи барқ имкон фароҳам овард. таъмир ва сари вақт омода намудани зеристгоҳҳо ба фасли зимистони солҳои 2019-2020 аз ҳадафи аслии кормандони шабакаҳои барқи ноҳияи Данғара дониста мешавад. шумораи муштариён дар шабакаҳои барқии Данғара 20607 нафарро ташкил медиҳад. дар соли 2019 кормандони шабакаҳои барқии ноҳия ба маблағи 2 миллион 680 000 сомонӣ корҳои таъмирӣ гузаронданд ки ин 113% нақшаи солонаро ташкил медиҳад ва нақшаву чорабиниҳое ки тартиб дода шудааст аз 22 банд иборат буда ба пуррагӣ ба анҷом расонида шуда. сокинони ноҳия 24 соат бо барқ таъмин мебошанд. фаро расидани мавсими сармо ва зиёд гардидани талабот ба истифодаи нерӯи барқ аз кормандон масъулияти бештарро тақозо мекунад. мувофиқи иттилои масъулон новобаста аз он ки ҳолатҳои садамавӣ нисбат ба солҳои қаблӣ камтар ба қайд гирифта шавад ҳам бо мақсади саривақт бартараф намудани ҳолатҳои садамавӣ ва ба таври доимӣ таъмин кардани мардум бо нерӯи барқ гурӯҳҳои фаврӣ ташкил карда шудааст. дар ин росо яке аз омилҳои таъсиррасон ба таъмини бемайлони барқ фарҳанги истифодаи он аз ҷумла сарфакории нерӯи барқ ва сари вақт пардохт намудани ҳаққи истифодаи он ба ҳисоб меравад. сокинонро зарур аст ки истифодаи мақсадноку сарфакоронаи нерӯи барқро дар доираи талабот бароҳ монанд ки ин ҳолат ба фаъолияти мӯътадили шабакаҳои барқӣ боис шуда заминаи асосӣ барои таъмини мардум бо нерӯи барқ ба таври доимӣ мегардад. сари вақт пардохт намудани ҳаққи хизматрасонии барқ нишонаи маданият ва масъулияти баланди шаҳрвандии ҳар сокини кишвар буда кафолат медиҳад ки таҷҳизоту дастгоҳҳои низоми энергетикӣ ва шабакаҳои интиқоли барқ дар ҳолати коршоям нигоҳ дошта шуда фаъолияти муназзаму боэътимоди онҳо таъмин карда шавад. мо ҳаракат мекунем ки ҳамроҳи коргаронамон дар шабакаҳои барқии Данғара дар пеш корҳои беҳбудиро дар ноҳияи Данғара гузаронем. ҳам ҷамъ оварем, ҳам ба муштариён барқ таъмин намоем. аз муштариён хоҳиш мекунем ки сарфакорона истифода баранд. дар замони соҳиби истиқлолӣ аз ҷониби давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои таҳкими истиқлолияти энергетикӣ тадбирҳои муассир амалӣ гардида дар ин самт муваффақиятҳои назаррас низ ба даст омаданд. дар баробари сохтмони иншоот, таъмир ва барқарорсозии дастгоҳу таҷҳизоти соҳавӣ, ҳамзамон чароғонкунӣ ва равшаннамоии марказ ва деҳоти ноҳия низ бо суръат идома дорад. истифодаи имконоти фароҳам овардашуда ва фаъолияти дастаҷамъонаи сокинон аст ки натиҷаи некро ба бор овардааст. умуман дар ҳудуди ноҳияи Данғара дар тамоми бахшҳо комёбиҳо назаррас буда дар роҳи боло бурдани иқтисоди маҳал ва тадбирҳои беҳдошти сатҳи зиндагии мардум дар асоси сиёсати созандаву бо барори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои мушаххас амалӣ карда мешаванд. Самандар Искандарзода, Ҳафизуллои Саъдулло, Баҳриддини Зоир, Ахбор.